давоми хониши романи мавҷи муқтадир. вуҷуди Турахоновро хашми заифонае фаро гирифта буд. гӯё дар кӯраи дили ӯ оташе месӯхт. дар баҳси бо Хайрӣ вай мағлуб гашта буд. акнун зарур буд ки дар бораи чӣ кор карданаш чуқур мулоҳиза ронад. аммо азбаски тамоми вуҷудаш дар оташи хашму ғазаб месӯхт, ба сараш ягон фикри тозае не, баръакс фақат дашном меомад. вай лаҷоми аспро сар дода буд. асп аз роҳе ки ба қишлоқ мебурд лукас занон мерафт. лабу лунҷҳояш овезон, сараш чун наргов поён, сағраи гарданаш пурхун, ба замин нигоҳ кунон, дар бораи воқеаҳои рӯзҳои охир бо қавоқи овезон хаёлан мерафт. ранги сӯзиши дили пурхашмаш ба рӯяш ҳам зада буд. эҳ, ин чӣ рӯзе ҳаст! ҳатто ҳамин пӯлодбарин бачае ки аз даҳонаш ҳанӯз бӯи шир меояд, ӯро писанд намекунад. бина ба сохтмон омада часпида гирифтааст. сили лаънатӣ! ин бачаҳои охирзамон ҳеҷ иззату ҳурматро намедонанд. дар бораи гӯш накарданашон бошад, ҳоҷати гап задан ҳам нест. ин баҳор чӣ? лаънатии нозуктаб чунон зудранҷ, чунон танос шуда рафтааст, ки қаҳраш ба нӯки биниаш омада меистад. вақте ки вай дар бораи муҳаббат гап зад, духтарак чӣ хел ба хашму ғазаб омад. ба ҷои баҳор духтари дигаре мебуд, аз хушбахтӣ сараш ба осмон мерасид. ба вай духтарак на ин ки кадом як бача, балки котиби комитети раёнии партия дилбастагӣ изҳор кардааст. аммо ӯ нахост ки фаҳмад вай чӣ гуна китфони нозук ва гарм дошта, фикр мекард Турахонов. бо ин минқорзадаҳо вай ҳамчун ҳамсояи меҳрубону накӯкор бисьёр вақт хушомадзанон мегашт, ки акнун бас аст. дигарон ба фармони ман маътал шуда, ҳарду дастонашро бо эҳтиром ба сари синаашон монда, чашмонашон дар рӯям чор бо имою ишораам нигоҳ карда истанду, ин минқорзадаҳо бошад, обрӯи маро ба замин яксон мекунанд. қонун лекин аз афти кор на барои ҳама қонун аст. ӯ Хайриро ба хотир овард, ки дар наздаш чӣ хел мағрурона сарбаланд меистод. ин зани лаънатӣ бисьёр ҳавобаланд шудааст. худи ӯ кӣ шудааст, ки бо як роҳбари обрӯманди раён баҳс кунад? муаллимаи қатторӣ, котиби майдатарин ташкилоти партиявӣ, бо тамоми вуҷудаш ба як кафи Турахонов ҷо мешавад. обрӯи Турахонов барои вай ҳеҷ чиз будааст? эҳтиёт шав, оташин шуда, фармони ӯро иҷро накардӣ. мо онҳоро бисьёр ба ихтиёри худашон вогузоштаем, ки ин занҳо ва ин ҷавонҳо инону ихтиёри халқро сар додаем. хайр, ҳеҷ гап не. вай Турахонов ҳамаи монеъҳои сари роҳи худро бартараф карда метавонад. ғайраташ ва ҳам хирадаш аз худаш зиёдатӣ ҳам мекунад. ӯро ҳукумат ва ҳурмат низ интизор аст. ба он мартаба расид ва ба ин гуна гарданшахҳою инодкорҳо салом ҳам намедиҳад. вай инҳоро ба ҷояш шинонида мемонад ва онҳо кӣ будани Турахоновро фаҳмида мегиранд. Турахонов аз асп нафаромада, ба дастаи тозиёнааш дарро куфт. ҳеҷ кас садо набаровард. баъд вай дарро сахттар куфт. бо тамоми қувваташ куфт. ниҳоят дар ғиҷроззанон калон кушода шуд. Турахонов дар дами дар Зебиро дид. вай дар ҳолати тарс гунаҳкорона як табақаи вазнини дарро дошта меистод. Турахонов ба Зеби хашмгинона назаре афканда, сарашро хамкунон ба ҳавлӣ даромад. Зеби дарвозаро маҳкам карда, аз паси шавҳараш, ки аз асп фаромада буд, давон рафт ва мехост, ки аз лаҷоми асп гирифта ба айвони паҳлӯи ҳавз барад. оҳанги ғазабомез ва фармонфармоёнаи шавҳараш ӯро дар ҷояш нигоҳ дошт.
ин қадар саг бар ин монда шудани ман кам буд, ки боз дар назди дарвозаи худам мунтазир истам, ки занчаам кай ба хонаи худам мемонад. зеби чашмонашро аз замин набардошта оҳиста гуфт: мебахшед, акрамхонако, ман хонаро меруфтам, нашунида мондаам. зани ман ба зами ҳамаи он айбҳояш боз кар шуда будааст, а? ин хабари хуш, гуфт Турахонов. падару модаратон ҳам нашунидаанд ки охир, ҷавоб дод Зеби. Турахонов ба рӯи Зеби хандаро бардошт. акнун ҳаминаш намерасид, ки пирҳо барои дарвозакушоӣ даванд. аҷаб хизматгоронатро ёфтаӣ. Зеби хомӯш меистод, аммо аз оташини рӯяш сурх шуд. ғавғои онҳоро шунида, аз хона пиракиҳо баромаданд. Турахонов ба Зеби фармуд: ҳа, барои чӣ тароша бар ин шах шуда мондӣ? Рав, аспро банд. Зеби, ки қариб гирья мекард, аспро ба ҷояш бурда баста, ба охираш як банд юнучқа партофт. баъд ба ҳавз омада, дар лаби он ба дарахти бед такякунон, сараш ба сатҳи об хам рост истод. эҳ худоҷон, вай ин қадар монда шудааст. дар ин рӯзҳо кори хона он қадар ҳам бисёр не. ғайр аз ин, вай ба ҳамааш одат ҳам кардааст. аммо ба ҳар ҳол вай чунон мондагиро ҳис кард, ки ҳатто ба даст ҷунбондан низ тоқат надошт. дар оинаи оби ҳавз дарахти бед, ки пайкари нозуки занона ба он такя дорад, аксандоз аст. Зеби ба сурати дар об салб мавҷзанандаи худ нигоҳ карда истоду, дилаш пур шуда омада, дар гулӯяш чизе дармонд. остинҳояш то оринҷаш барзада, дастҳояш ҳамчун устухони фил сафед, хушқаду қомат, мӯяш ғафс, аммо рӯяш пажмурда, чашмонаш пуроб, дар дилаш санге ҳаст. дар дили аз ғаму об адошавандаи ӯ санги вазнине ҷо шуда хобида буд. вақтҳои охир шавҳари Зеби ба хонааш ҳамчун роҳгузар меомаду, ба ҳар бор ба ҷои гапи хушу салому алейк, таънаю таъзир, ҳақорат ва доду фарёдро сар мекард. бинобар ин азоби ин ҳавлӣ ба ҷони Зеби расонида, аз чашмонаш ашк канда намешуд. вай садои шавҳарашро шунида, дар ҷои истодааш як қад парид. Турахонов ӯро медида бошад ҳам чунон фарёд мекард, ки гӯё Зеби бар қасди вай пинҳон шуда бошад. занак, ҳой занак, ту ба куҷо гум шудӣ? ё ту маро аз гуруснагӣ куштан мехоҳӣ? дастархон паҳн кун, мегуфт Турахонов. Зеби тозон ба хона давида даромаду, дастархон оварда, онро дар гӯшаи серсояи ҳавлӣ, ки дар он ҷо Турахонов ва падару модари ӯ интизори хӯрокхӯрӣ менишастанд, густаронид. нони гарм оварда, чойи кабуд, гӯшти яхнии ба рӯяш пиёзи майда пора карда шуда, нахуди бирёни бо мавиз омехта ва дар як пиёла қаймоқ оварда монд. вақте ки вай ба назди чолу кампир нишаста, акнун чой рехтан мехост, Турахонов зери абрувони овезон нигоҳ карду ғурунгоз зад. барои чӣ кундаи қоқ бар ин рост истода мондӣ? рав, арақ биёр. охир дар ин хона арақ будагист. Зеби графин суроҳии пури арақро гирифта овард. падару писар ва дар мобайн сукунат ҳукмрон як пиёлагӣ арақ нӯшиданд. Турахонов як пора гӯшти яхниро бадаҳон андохта, бо дили нохоҳам мехоҳид. вай он рӯз бисёр хастаю куфта шуда буду, он пораи яхнӣ аз гулӯяш нагузашта дар мемонд. аммо мулло Турахон ҳарисона ва бо иштиёи том аз дастархон сар набардошта хӯрок мехӯрд. даҳонаш пур аз хӯрданӣ, вай аз писараш пурсид: ба назарам кайфат паридагӣ бар ин писарам? дар ин ҳолат кайф мемонад. Турахонов гӯшти гӯсфандро хоида фурӯ бурду, баъд як ҷуръат чой дам кашида гуфт: шабу рӯз дар гармо ва сармо
аз хар ҳам зиёдтар кор мекуниву гоҳо ба сархорӣ дастам намерасад, аммо як бор раҳмат намешунавӣ. Баръакс, ба ҷои раҳмат ҳар як сагбача аз ронат мегазад. мандонамҳо аз ҳад бисёр шудаанд. ин накардӣ, он накардӣ, бо ҳамин гапҳо обрӯи маро резонданӣ мешаванд. Аммо Турахоновро беобрӯ кардан, афтондан, ин аз хамир мӯй кашидан не. Эҳ писарам, оҳ кашида гуфт модараш. Илоҳӣ ҳар кас ба ту қасд кунад, қасдаш паст шавад, худаш ба замин яксон шавад. Ман ин гуна суханони туро шунавам, дилу ҷигарам об шуда меравад. барои он ки ту беҳтар зиндагӣ кунӣ, падарат хун рехта буд. Мана оқибат чӣ рӯзҳое ба сарат омадааст? рӯзат фақат бо ғаму ғусса мегузарад. оё умеди мо ҳамин буд? ақаллан мо меҳмон ҳам даъват карда наметавонем. забонатро ғун дор, модар, таҳдид кард мулло Турахон. саросима нашав, мартабаи писарамон баланд мешавад ва мақсадаш мерасад. агар зиндагиямон бекару фар бошад ҳам, ин охир доимӣ набудагист. ё ту мехоҳӣ ки дар бораи мо гапҳои беҳуда паҳн кунанд? дар ин замон одамҳо бо пояшон не бо сарашон мегаштагӣ шудаанд. баъд вай ба писараш рӯ гардонида гуфт: писарам, акнун ман ҳам ба бозор намебароям, бас кардам. Турахонофӣ аз арақ ланҷ падарашро оғӯш карда гуфт: маро танҳо шумо нағз мефаҳмед, падар. фурӯтанӣ зиннати коммунистӣ аст, лекин ҳар қадар фурӯтанӣ кунӣ, туро ҳамон қадар хор, ҳамон қадар зери по мекунанд. вай ба занаш, ки дар косаи чинӣ шӯрбо оварда буд, бо нафрат нигоҳ карда таънаомез гапашро давом дод. ҳатто занам ҳам аз худ рафтааст. шумо бе ман ӯро нозпарвард карда шудаед. имрӯз як соати дароз дар таги дарам мунтазир истодам, ки кай дарвозаро бароям боз мекарда бошад. занам дар хонаи худам ана ҳамин хел пешвоз мегирад. ба ҷои он ки асабҳои шавҳарашро эҳтиёт кунад, ба вай писанд ояд кораш ин. агарчи ман шахсан коммунист бошад ҳам, охир одами зиндаам. дар хонаам ба фароғат нишастан ҳақ дорам ё не? вай аз шӯрбо як чумча гирифта нӯшида, чеҳраашро турш кард. ба худо ки дар сохтмон ба ман аз ин беҳтар хӯрок пухта медиҳанд. аз афташ вай ягон чизро баҳона карда ҷанҷол бардоштан мехост. вай ба Зеби, ки дар хизмати онҳо давуғеч мекард, бо чашми бад нигоҳ карда тамасхуромез пурсид: ту занак эҳтимол хӯрокпазиро ҳам ба ман бор карданӣ бошӣ. ба хаёли ту ман дигар ғаму ташвиш надорам, а? вай ба пиёлаи худ арақ рехта, бо як дам кашида нӯшиду ба нохост роҳ гирифт. ҳеҷ қисса не, падар. ҷанг ҳам тамом мешавад. ғалабагесро ҳам месозем. ана баъд рӯзамон аз ин беҳтар мешавад. ҳар чиро аз даст дода бошем, қусурашро мебароварем. вай фарёдзанон мушташро ба суфа зада пурсид: ё ман ҳамин қадар кор карда ба зиндагии аз ин беҳтар сазовор нестам? сазовори ту, писарам, сазовор, бо ифтихори баланд сухан сар кард падараш. бовар мекунам ва умедвор ҳастам, ки ту ба мартабаҳои калон соҳиб мешавӣ. ту беҳуда ба сафи партия даромадӣ магар, лаббай, писарам? Турахонофӣ аз гармӣ беҳолу мадор, гӯё дар назди падар нишастанашро фаромӯш карда, дар таги бинии ӯ бо дастафшонӣ вазъхониро сар кард. ин чӣ гап аст? шахсан маро ба партия дилам даъват кардааст. шахсан ман бо тамоми дилу ҷонам. вай бо кафаш ба дилаш зада хитоб менамуд: хурсандии халқам хурсандии ман, ғами халқам ин ғами ман аст. бояд ки шахсан ба қадри ман бирасанд. ин кайфияти сари дастархон ва суҳбаташон бо он анҷомид, ки Зеби ба зери бағали шавҳари масташ даромада, қариб пуштторакунон ӯро ба хонааш даровард. азбаски вай ҳанӯз
аламашро аз ягон кас нагирифта буд, дилаш бо қаҳру ғазаб ба танг омада мекафид. вай ба лаби ҷойгаҳ нишаста, бо чашмони сиёҳи пахш намудааш ба занаш нигарист. чеҳраи Зебӣ аз нафрат каҷ шуд. Турахонов инро пай бурда аз ҷояш бархосту ба вай наздиктар омад. ту саги модда, барои чӣ рӯятро каҷ мекунӣ? ба шӯяд хушомад гуфта розӣ кардан хушад намеояд? ё ту баробарҳуқуқӣ мехоҳӣ? Зебӣ аз ҳарос як қадам ақиб калавида рафт. Вай шавҳарашро ҳеҷ гоҳ дар ин гуна ҳолати қаҳру ғазаб надида буд. ба ногоҳ ба назди вай дар пеши чеҳраи Зебӣ сурати рӯи баҳори саркаш, Хайрии ботамкин ва сарбаланд намоён шуданд. Вай ба занаш ҳамла оварда дар ҳолати хашму ғазаб ҳирос мезад. моддасагҳои ба озодӣ баромада, вай қаҳру ғазаби рӯзҳои охир дар дилаш хоншударо якбора сар дода ба рӯи Зебӣ мушт кашида фаровард. Зебӣ аз тарс ба зарби мушт бо дастонаш рӯяшро пӯшида ва дарҳол фарёд зад. Турахонов ӯро бо асабоният мезаду мезад ва ҳам бо алфози қабеҳтарин ҳақорат медод. Зебӣ дигар натавонист ки худро мудофиа кунад. аз чашмонаш ашки фаровон ҷорӣ, дилаш пур аз кину нафрат зарбаҳо мехӯрд. ин сархамии Зебӣ Турахоновро аз афташ ба худ овард. Вай занашро аз дар берун кард ва баргашта худро ба болин партофту мурдавор хобид. саҳари падараш бо ташвиш аз ӯ пурсид: Зебӣ куҷо рафт? На дар хона менамояд ва на дар ҳавлӣ. Кӣ медонад куҷо шудааст? гуфт Турахонов. баъди мастию махмурӣ сари Турахонов чунон дард мекард, ки занашам ба ёду хаёлаш намеомад. вай саҳлакак ба хотир овард, ки динрӯз байни ӯ ва занаш чӣ воқеа рӯй дода буд. Турахонов барои дафъи хумор як пиёла арақ нӯшида, пораи гӯшту пиёзро газагӣ карду аспашро аз сайизхона бароварда ба зур савор шуд. бо падару модараш хайрухушкунон ба маркази район роҳ гирифт. вай шитоб мекард, зеро бе Турахонов ҳеҷ як кори ғалабагез пеш намерафт. Турахонов ба сохтмон, чунон ки мегӯянд, бо дасти хушку бе ягон одам баргашт. дар ҳеҷ куҷо боз наистода, вай рост ба минтақаи Катасой равон шуд. вай Холматро дар сари кор пайдо кард. вай чун мурғи посухта қатқати соҳил давида ва пардаи гулиашро дарронида ба одамоне, ки дар назди мошини сангбор карда давоғеҷ мекарданд, ба оби лӯюлуди руд хок мерехтанду тӯдаҳои калони шохи дарахтро бо тартиб мехобониданд. Турахонов аз асп фаромада Холматро ба назди худ хонд. вай наздик омада ба рӯи командири худ маънидорона нигоҳ кард. ранги Холмат аз одат берун парида, пӯсти рӯяш ба устухонаш часпида, чашмони фурӯрафтааш бо ташвише монанди мурғи ба дом афтида бозӣ мекарданд ва кунҷи лабонаш аз асабоният мепариданд. корҳо чӣ хел, сардор? Шер омадед ё рӯбоҳ? Холмат аз чеҳраи тираи Турахонов пай бурд, ки вай беодам баргаштааст, аммо умеди вай дигар буд. Турахонов аз асп фаромада дасташро ба китфи Холмат гузошт. шахсан ман умедвор ҳастам, ки ту маро бо ғалабаи худат хурсанд мекунӣ. охир ту як одами ҷанговар ҳастӣ. ман ба ту умед мебандам. ба кӣ баста метавонам? вай ҳисси изтироби худро фурӯ нишонида, гӯё аз ҳеҷ чиз парвое надошта бошад, зӯракӣ табассум мекард. аммо ин рафтораш ғазаби Холматро овард. ин чӣ гап? онҳо рустакунон бозӣ мекунанд магар? Турахонов бо ӯ чунон гап мезанад, ки гӯё аз воқеаи хавфноки ба сари минтақаи корашон меомадагӣ хабар надошта бошад.
Акрамхонако, ман ба шумо гуфта будам, ки то обхезӣ селбандро сохта наметавонем. холмат оташин шуда, бинед, ки акнун бо об чӣ қадар лаболаб шудааст. Одам дар кор. чунон ба назар намуд, ки Турахонов ба ягон қарор омадааст. холматро тасаллу дода гуфт: медонам одамҳоро аз канал гирифта ба ту медиҳам. ана инро ёрию бародарӣ мегӯянд, сардор. хурсанд шуда изҳор кард холмат. раҳмат ба шумо. холмат бо ду дасташ дасти Турахоновро гирифта, аз таҳти дил ва самимона фишурда ташаккур гуфтан мехост, ки вай гуфт: аммо фақат 3 рӯз одам дода метавонам. баръакс, мо дар тамоми минтақа аз график мебароем. бо ин гап холмат чунон хаёл кард, ки аз сари ӯ 1 сатил оби сарде рехта бошанд. фақат 3 рӯз? ин ба мурда об чаконидан гуфтанӣ гап аст, сардор. додарам, он тарафаш ба ту вобаста аст. Турахонов ба канори сой як назар афканда пурсид: дар пеш боз чӣ хел корҳо мондагӣ? сойро бо хоку санг ва шохҳои дарахт мебандем. баъд аз болояш шаба мезанем, ки маҳорат талаб мекунад. аз нуки по то фарқи сарамон ба кор ғутида мемонем. мабодо ки ту ягон кори зиёдатӣ карда нагардӣ. охир ин селбандро якумрӣ намесозед кӯ. моҳирона месохтааст. ман мебинам, ки шумо бо ин кор кайҳо боз машғулед. ин селбанд муваққатӣ аст. аз рӯи эҳтиёт ба ҳар эҳтимол пешгирӣ кардан воқеа месозем. Турахонов аз ин гап ранҷида абрӯ дар ҳам кашидании холматро дида нармдилона хандид. фаҳмидам, ту ин селбандро ҳамин хел сохтанӣ ҳастӣ, ки баъд аз сари ту ҳам ёдгорӣ монад. аз афти кор калаат гиҷ шудааст ё не? чашматро калантор кушода ба корат зеҳн мондан нигар. холмат ба асли маънои суханони Турахонов нарафта бо ҳайрат миҷа мезад. аммо вай хотирҷамъона ва бо ҷиддият мегуфт: додарам, ту ба қадру қимати вақт намерасӣ. барои ману ту аз ҳама муҳимтараш ин, ки корро дар вақташ анҷом диҳем. ман ба ту одам медиҳам. шумо бо тамоми қувваю ғайрат ба кор сахт часпида, дар муддати якчанд рӯз онро анҷом диҳед. кори сарсарӣ хуб намешавад, Акрамхонако. Турахонов ба рӯи прораб таҳдидомез нигоҳ карда: осмон ба сарат фурӯ ғалтад ҳам селбандро дар вақташ сохта анҷом медиҳӣ. гапро фаҳмидӣ? баръакси ҳол ба ту бо тамоми қатъият ҷазо медиҳем. холмат ҳам ба рӯи вай рост нигоҳ карда ҷавоб дод: агар ин ба кор ёрӣ мерасонида бошад, майлатон, ҷазо диҳед. ба кор фақат ҷиду ҷаҳди ту ёрӣ медиҳад. тамоми қувваро сафарбар намоед. роҳи осонтар сохтанашро ихтироъ кунед. агар ба нохост омада монад чӣ? корро бо муваффақият анҷом додем гуфта маълумот медиҳем, аммо баъд ҳамаро сел вайрон кунаду равад чӣ? ту саросима нашав охир. аз идораи ҳавосанҷӣ нестӣ кӯ? агару магарро ҷуфт созӣ, намебинӣ, ки баҳор чӣ хел хушку бенам меояд? як қатра борон не. умуман гирем обхезӣ ё мешавад ё не. агар мо ба воҳима афтида шинем, эҳтимол байрақи сайёр аз дасти мо равад. худат як фикр кун, мо ба маҷлиси фаъолони партиявии хоҷагӣ бо чӣ меравем? бо ҷамбасти шармандаворонаи корамон. агар корамон ақиб монад, дасту дили одамон аз кор сард мешавад. холмат сарашро поён афканда суханони Турахоновро мешунид. холмат мехост, ки Турахонов ёрии амалӣ расонад, аммо вай бо ибораҳои пуҷи мутантан худро халос карданӣ шуда роҳи фиребро нишон медод. ба ҳар ҳол дар бораи холмат ҳар чӣ гӯянд ҳам
вай одами табиатан меҳнаткаш аст. Вай одати бо нуки даст ва бо дили хоҳаму нохоҳам кор карданро надорад. он вақт холмат аз ғалабаи меҳнати наша мебарад. байрақи сайёр мисли пешина ба вай ҳам нурафшонӣ мекунад. бигзор он вақт рустам ба ин ҷо омада тааҷҷуб кунад, ки кор пеш аз муҳлат дар муддати кӯтоҳ ва бе ёрии дигарон анҷом дода шудааст. вай ба чашмони худ ҳамон рустам ва ҳамон пӯлод чӣ хел менигарад. аз шармандагӣ ҷойи гурез намеёбад. ба сари холмат чӣ фикре омад, Турахонов гӯё инро фаҳмида гирифт. як бор ту ба ман гуфта будӣ, ки Содиқов қатӣ кор кардаӣ? бо пӯлод пурсид Холматов. бале, бо ҳамон пӯлод. аз рӯи шунидаам адабатро дода монда будааст. ман маълумот дорам, ки вай гӯё дар сохтмон кор мекардааст ва дар бригадаи Никитин. медонам, гуфт Холмат. нахот. Турахонов кӯшиш кард, ки ба ҳайрат афтоданашро ошкор насозад. ман шахсан акнун донистам. дар хотир дор, ки даъвогари байрақи сайёр пеш аз ҳама минтақаи онҳост. акнун ту имконият медиҳӣ, ки ин минқорзадаи пих нобароварда аз ту пеш гузарад, ё ту помол шудани иззати нафси худро намехоҳӣ? Турахонов бо чашмони Холмат санҷишкорона нигаристу ба китфаш дӯстона зада гуфт: сарбаланд бош, прораб, сарбаланд. ҳа, ман чӣ гуфтан мехостам? шаб шавад, шахсан ба хонаи ман як даро, ба фурҷа нишаста ҳамаро муҳокима мекунем. шабонгаҳ Турахонову Холмат дар сари миз нишаста як қадаҳӣ нӯшиданду зуд забони якдигарро ёфтанд. ба ҳамин тариқ суҳбати онҳо боз такрор ёфт. Турахонов медид, ки шубҳа дили Холматро чун кирм тала мекунад. вай кӯшиш менамуд, ки прораб ба ивази арақ ва суҳбати шӯхиомези сари миз виҷдони ӯро ором гиронад. бо вуҷуди он ки одам ҳанӯз ҳам камӣ мекард, сурати кор дар минтақаи Холмат хеле пеш рафт. рақамҳои рӯи тахтаи фахрӣ Холматро дилхуш мекарданд. ба чашмони Турахонов нур мебахшиданд. аммо аз рӯи мулоҳизаи умумии онҳо гӯё ба паҳлӯи бригадаи Никитин ва дигар ҳаммусобиқаҳояш дар сохтмон чун теғи тезе мехалиданд. баъде аз байн гузаштани чанд рӯз аз комитети партиявии раён супориш шуд, ки вакили раён Турахонов дар бораи аҳволи кори минтақаи худ маълумоти ботафсил диҳад, то ки минбаъд ин масъаларо бюрои комитети раёнии партия дар бюрои худ муҳокима карда тавонад. Турахонов он вақт дар дилаш ҳақорат дода гуфт, ки ин хайрии лаънатӣ ҳама гапро нарезондаю начаконида бурда расонидааст ва баъд бо оҳанги оромонаю эътимодбахше, ки ҳама гуна шубҳаҳояшро бартараф карда метавонист, ҷавоб дод, ки дар бюрои райком муҳокима кардани ин масъала ҳеҷ ҳоҷат надорад, зеро дар минтақаи вай ҳамаи корҳо бо тартибу низом давом доштанд. хавфи ақибмонии сохтмони селбанд барҳам мехӯрад. Турахонов ҳамаи имконияти дохилиро ба кор мебарад. минтақаи ӯ бо қувваи худаш аз уҳдаи кор мебарояд. супориш ҳам дар канал ва ҳам дар катасой барзиёд иҷро хоҳанд шуд. маҷлиси фаъолони партиявӣ дар клуби бинокорони заводи металлургӣ мегузашт. бинои мураббашакли синҷокории балой андовида ё аз хишти хом сохта шуда дар байни хонаҳои гилин ба назар дилгиркунанда менамуд. азбаски атрофи бино ва махсусан қисми пеши он ҳанӯз ҳамвор карда ба тартиб оварда нашуда буд, рӯзҳои боронгарӣ ба он наздик омадан душвор мешуд. зеро обҳои борон ва лои ҷамъшуда то ба зону меомад ва ба клуб кас аз он толобу лойҳои часпак гузаштан ворид мешуд.
мизи президиум бо матои сурхи кӯҳнаи чанд ҷояш аз чакидани ранг доғдор пӯшонида шуда, аз сабаби камбарии мато аз зери миз мӯзаҳои балои ғӯтидаи дар президиум нишастагон намудор буданд. тақрибан ҳамаи аҳли зал аз ҷойи кори худ рост ба маҷлис омада буданд ва дар танашон корҷомаҳо доштанд. дар кисаҳои сари синагии бригадирон қалам, дафтарча ва метрҳои қатъшавандаашон намуда меистод. маҷлисро котиби комитети партиявии вилоят мегузаронид. ӯро Пӯлод боре дар митинги баста шудани дарё дида шинохта буд. ин одам он вақт ба китфи Пӯлод бо навозиши падарона дасташро гузошта, тап-тап зада ба рӯяш меҳрангез табассум карда буд, ки аз ҳамон вақт эҳтироми Пӯлод ба ӯ зиёд шуда ва орзуи боз дидани ӯро мекард. ба назари Пӯлод вай аз он дафъа диданаш то имрӯз хеле коҳидааст. пӯсти рӯи пажмурдааш зардчатоб, мӯяш зиёдтар сафед, чашмонаш аз бехобии одатӣ ва хастагии сурх шуда буданд. вай дар паси мизи президиум дар зал нишастагонро бодиққат аз назар мегузаронид. Пӯлод хаёл кард, ки гӯё вай аз байни ин қадар одам ӯро меҷуста бошад. дили Пӯлод аз иштироки ӯ дар маҷлис рӯҳ ва қувват гирифта буд. аммо Пӯлод огоҳ набуд, ки одами мӯяш сафеди пеш аз вақт пир ва хасташуда барои хушбахтии мардум на қувваю ғайрат, на ҳаёташро дареғ надошта заҳмат кашидааст. то инқилоб вай дар устохонаи роҳи оҳани Тошкент кор мекард. бо коргарони дигар якҷоя дар инқилоб иштирок дошт. ҳамон вақт ба сафи партия қабул шуда буд. вай фитнаи ошӯбгарони осиповиро пахш карда, дар ҷое ки ҳоло ғалабагез сохта мешавад, дар аввал зидди босмачиён, баъд ба муқобили муштзорҳо бо чанголи маргбори қашоқӣ ва харобиҳо мубориза мебурд. вай солдати босадоқати партия буд. супоришҳои ӯро на фақат бо тамоми вуҷудаш гӯш мекард, балки барои ояндаи дурахшон ва муҳташами ҳамдиёрони худ бар зидди гузаштани нангвор ҳамавақт дар ҷанг, дар задухӯрди хунин буд. бинобар он вақте ки сухан дар бораи камбудии роҳбарият мерафт, чеҳрааш гӯё дард мекарда бошад, пурчин мегашт ва агар ин ки камбудиҳо махсусан дар кори бинокорӣ бошад ва агар нотиқон аз меҳнати қаҳрамонони колхозчиён, коргарон ва махсусан ҷавононе ки ояндаи худро бо daстони худ месозанд, сухан меронданд, чеҳраи коҳидаи ӯ равшан мешуд. ана акнун аз рӯи навбат фамилияи Содиқовро номбар карданд. котиби комитети партиявии вилоят ба ҷавони лоғари қадбаланде, ки чеҳрааш аз боду сармо сиёҳтоб шудаасту аз чашмонаш оташ меборид, бо диққат нигоҳ кард, ки ба тарафи минбар меомад. Содиқов, ин навҷавонро ман дар куҷо дида будам, ба хаёлам дар сарбанд дида будам. ин писари Содиқов бошад. чашмони калон, абрувони ғафс, устухони байни бинияш айнан падараш барин. эҳтимол ин писараш бошад. як вақтҳо котиби комитети партиявии вилоятӣ бо Содиқови калонӣ паҳлӯ ба паҳлӯ истода бар зидди босмачиён ҷангида буд. Пӯлод лаби поёниашро газида лаҳзае хомӯш истод, то ки ҳаяҷонашро андак зер кунад. баъд фикрҳояшро гирд оварда ба зал нигоҳ кард. дар чашмонаш шарораҳои ҷасорат ва қатъият пайдо шуда буданд. ана ман чӣ мехоҳам бигӯям? пеш аз ба минбар баромаданам хуб фикр кардам. эҳтимол дар ин бора гап задан лозим ҳам набошад. дар сохтмон корҳои аҷоиб карда мешаванд. чунон корҳои аҷоиб, ки дар ҳақиқат корҳоямон бениҳоят бузурганд. Пӯлод абрувонашро дар ҳам кашид.
аммо ман дар бораи он доғҳое ки ба кори некамон иснод меоваранд гап заданӣ ҳастам. албатта ин камбудиҳоро ман чуқур таҳлил карда набаромадаам, аммо азбаски онҳо маро ба ҳаяҷон овардаанд, ман бояд гап занам. оё дуруст нест? дар зал касе пиққос зада хандид, ки гапҳои ин ҷавон ба хаёлаш бо ҳам намечаспиданд, вале боз касе кафҳояшро ба ҳам совида ва ӯро дилбардорӣ карда гуфт: ғайрат дорад ин ҷавон, шарм накарда гапатро гуфтан гир. чашмони котиби комитети партиявии вилоят дурахшиданд. самимияти оҳанги суханони Пулод ӯро мутаассир кард. Пулод гапашро давом медод: ман дар минтақаи Турахонов муддати дароз кор карда будам. мана он кас худашон дар президиум нишастаанд. Турахонов аз баромадани Пулод ба минбари тахтаи фанерин андак хавотир шуда бошад ҳам, сарашро ақиб партофта, гӯё аз ӯ ҳазар мекарда бошад, бо чашмони нимпӯш, тамасхуромез ва сард менигарист. Пулод рӯ ба зал оварда гап мезад: ҳозир ман дар минтақаи дигар дар бригадаи Рафиқ Никитин кор карда меоям. аз ҳеҷ чиз шикоят надорам. ҷудо нағз, аҳлона кор мекунем. аммо колхозчиёне ки аз районамон омадаанд, сахт азоб мекашанд. барои ин ки вакили комитети райони партия Рафиқ Турахонов айбдор ҳастанд. ман дар минтақаи дигар кор мекарда бошам ҳам, ба ҳар ҳол дар ин бора хомӯш истода наметавонам. ба нохост нигоҳи Пулод ба Анвар афтид, ки вай дар ҷояш табассум карда нишаста, гӯё мегуфт: бале Пулод, ана ҳамин гуна давом додан гир. камбудиҳое ки ман дар бораи онҳо сухан меронам, дар назари аввал чизҳои хурд ва беаҳамият менамоянд. эҳтимол Рафиқ Турахонов барои ҳақ баровардани худ душвориҳои замони ҷангро баҳона кунанд. худи он кас ба ман гуфта буданд, ки ҳозир замони ҷанг аст, дар бораи роҳату фароғати инсон гап задан ҳеҷ мумкин нест. Турахонов мехост дар ҷояш нимхез шуда сухани Пулодро қатъ кунад, аммо котиби комитети партиявии вилоят инро ҳис карда бо эътироз ва ҷиддӣ нигарист, ки маънояш чунин буд: халал нарасон, вақташ ояд ҷавоб мегардонӣ. Турахонов дар ҷояш хомӯш нишаст. дуруст аст, ки дар замони ҷанг душвориҳо ногузиранд. мо дандон ба дандон монда ба он душвориҳо тоб меоварем ва фақат дар бораи он фикр мекунем, ки ба фронт ёрӣ расонем, то ки фашизм зудтар торумор карда шавад. ин рост, аммо бепарвоӣ ва беғамиро гузашт кардан мумкин нест. аз хурдӣ ба ман таълим доданд, ки аз ҳама чизи асосӣ нисбат ба одам ғамхор будан аст. оё ин қонуни муқаддасро ҷанг бекор кардааст? барои як каме беҳтар кардани зиндагии одамон имконият бошад, мо бояд ин корро кунем. дар минтақаи кории Рафиқ Турахонов колхозчиён баъзан аз гуруснагӣ сахт азоб мекашанд. ин сухани ҳақ аст ва ман ҳеҷ чизро аз худам бофтанӣ нестам. ба одамҳо дар вақташ хӯрок намедиҳанд. рости гапро мегӯям, ки заминканҳо заҳр, рутубат ҳатто дар рӯзҳои зимистон ҳам гарм намекунанд. баъзан ин, баъзан вай, ҳар рӯз як кас бемор аст. мана амаки Сафаралӣ бемор шуд. ӯро дар вақташ ба касалхона нафиристоданд. дар заминкани заҳр хоб мерафтааст. вай бечора мурд. дар ин минтақа фақат як фелчер ҳаст, вай ҳам байтор, яъне духтури ҳайвонот будааст. аз ин гап дар зал ханда баланд шуд. ман ҳам касал шуда будам. аз минтақаи дигар духтур оварданд. аз ин колхозчиён ҳам кам не, балки аз дигарҳо зиёдтар кор талаб мекунанд. онҳо бо ҷаҳду ҷадал кор мекунанд. ман бо онҳо кор карда будам, медонам. маишати бади онҳо ба кор зарар меоварад. ё гапам нодуруст. беғамии Турахонов
аз ҳолу аҳволи колхозчиён ба тамоми кори сохтмон зиён дорад. ба одамҳо ғамхор набошӣ, планро ҳам иҷро карда наметавонӣ. мо ба як чиз сарфаҳм намеравем, ки дар ин гуна вазъияти бад минтақаи Турахонов чӣ хел ҳамаи корашон он қадар ҳам мазза надорад, аз афти кор ҳаҷми кори кардаашон ҳам аз будаш зиёдтар нишон медиҳад. ин аз қафо мондани сохтмони селбанди Катасой ҳам маълум аст. ин тӯҳмат, гуфт Турахонов худро дошта натавониста. Тӯҳмат мегӯед? Қариб худро гум карда пурсид Пулот. Дар ин бора фақат ман не, бисёр касон медонанд. Дар куҷо мегӯянд? Дар бозор? аз суханони ҷаҳломези Турахонов баъзеҳо тамасхуромез хандиданд. аммо Турахонов ба пушти стул такя ва ғолибона ба зал нигоҳ карда менишаст. Пулот саросимагии яклаҳзаинаи худро бартараф карда, бо ҳаяҷон суханашро давом дод. албатта ман намегӯям, ки ҳамаашро медонам ва дар ҳамаи бобатҳо ман гӯё ҳақ бошам. аммо дар ин ҷо ҳама дӯстони мо нишастаанд. агар ягон чиз ман ҳақ набошам, бо дӯстони худам маслиҳат карданам лозим аст ё не? ҳар чизе ки ман гуфта бошам, бо чашми худам дида гуфтам. масалан, мудири хоҷагӣ дар минтақаи Турахонов, номи вай Махсумча аст, ба одамҳо нонро кам баркашида медиҳад. нони зиёдатиро дар бозор мефурӯшад. инро ҳама медонанд, тасдиқ ҳам мекунанд, гуфт Пулот. лаънат ба ин гуна завхоз, ӯро нест кардан дар кор. аз зал садоҳо баланд шуданд. Пулот дамашро рост карда гапашро давом дод. ман дар дилам қарор додам, ки дар ин бора ҳама донад беҳтар аст. зеро ки ҳама донад, якҷоя ба рӯи об баровардани ҳақиқат осонтар мешавад. охир ба ҳар яки мо лозим аст, ки бо камбудиҳо мубориза барем. котиби комитети партиявии вилоят суханони Пулотро гӯш карда ба хаёл рафта буд. ин писар суханони ҳақро гуфт. баъзан мо ғамхориро ба одамҳо фаромӯш карда, ба ҷои ин суханони баландпарвози як қадар умумӣ мегӯем. баъди ин Пулот суханонашро тамом карда, ба минбар Турахонов сухан кардан баромад. дар зал суханони мавзуни Турахонов паҳн гардид. котиби комитетии партиявии вилоят ӯро чунон гӯш мекард, ки гӯё чӣ гуфтанашро пешакӣ медониста бошад. суханони Пулот дар бораи сохтмон ва бинокорони он аз ҳисси ғамхорӣ лабрез буд, аммо Турахонов бо хунсардӣ ва мутакаббирию худписандӣ худро зеб дода, ҳамои нуқсонҳои ба унвони худаш гуфташударо авомфиребона рад карда, нутқи ҳардуи онҳо аз замин то осмон фарқ дошт. котиби комитетии партиявии вилоят пай бурда бид, ки Турахонов дар назди минбари ин маҷлис бо тамоми ҷидду ҷаҳд фақат барои муҳофизати иззату обрӯи худ сухан меронад. Турахонов баъди хеле суханронӣ карданаш дар бораи Пулот гуфт: ман бо вай ҳамқишлоқ ва ҳамсоя ҳастам. бо нияти нек ва ҳисси ғамхорӣ хоҳиш кардам, ки сохтмонро тарк карда равад. ҳаёти худашро ҳам дар зери хатар нагузораду ҳаёти дигаронро ҳам. аммо хуни ин ҷавон меҷӯшад. падараш дар ҷанг, табиист, ки маслиҳати дӯстонаи ман ба дили ӯ сахт расид. албатта ҳамаамон одамони зинда ҳастем. фикру хаёл ва орзую ниятҳои ӯро дуруст фаҳмиданамон лозим. аммо шахсан ман ҳеҷ умедвор набудам, ки ин хусумати кӯдаконаашро ба ин минбари обрӯманду басо ҷиддии мо бароварда ба аҳли маҷлис арз кунад. ин хислати комсомолӣ не, Рафиқ Содиқов. ин як даъвои беасос ва беаҳамият аст, ки ҳатто он кирои ҷавоб додан ҳам надорад. ин ҳама гапи нодуруст, гуфт касе аз зал бо овози баланд. Пулот ҷавони поквиҷдон аст. кош ки ҳар кас ӯ бар ин кор мекард. дар ин ҷо касали чӣ дахл дорад? Турахонов
дастонашро ба ду тараф кушода гуфт: ман дар бораи кори ӯ не, дар бораи қиёфаи маънавияш гап задам. Вай бисёр манманӣ мекунад. Тезии ӯ нишонаи бемасъулиятӣ, аз тӯҳмати рӯйрост ҳазар накардан аст. одами софдил ин хел нест. аз ҳамаи шумо касалашро пинҳон кард. ин ҳам дурӯғ. касал мебуд, ин қадар нағз кор карда наметавонист. боз садое аз зал баланд шуд. котиби комитетии партиявии вилоят хастаҳолона ва бо таассуф ба Турахонов луқма дод. рафиқ Турахонов, мо дар ин ҷо ба муҳокимаи кории шахсии Содиқов ҷамъ наомадаем. беҳтар аст ки дар бораи аҳволи кори минтақаи худ гап занед. мо ана барои ин ҷамъ омадаем. вай аз нутқи Турахонов як ҳисси норозиёнаи номаълум пайдо карда буд. нутқи вай барои сардори як минтақаи калони сохтмон ҳеҷ муносиб набуда, диққати аҳли маҷлисро аз масъалаи калон ва муҳим ба тарафи дигаре мебурд. Турахонов дар ҳақиқат дағалию дуруштӣ кард. вай ҷавонро шарманда карданӣ шуда, ҳамаи гуфтаҳои ӯро дар бораи тартиботи кори минтақа бо шубҳа гузошт ва бо ҳамин тариқ худро муҳофизат мекард. Турахонов ба эроди котиби комитетии партиявии вилоят ҷавоб дода гуфт: шахсан кори минтақаи ман ба ҳеҷ кас асос намедиҳад ки хавотир шавад. ман умедворам ки маҷлис нисбат ба ин гуна гапҳои ҳавоӣ ба рақамҳо бештар эътибор медиҳанд. охир вай дирӯза бачаи мактаб аст. планро мо иҷро карда меоем. сохтмони селбанди Катасой бо муваффақият пеш меравад. рақамҳои маълумот ба ҳама маълуманд. дуруст аст ки дар вақти набудани ман камтар кор ақиб монда будааст, аммо ин ақибмонӣ бо меҳнати ҷоннисоронаи бинокорон ва сардори онҳо Прораб Холмат бартараф карда шуд. шахсан ман вазифадорам ки ӯро таъриф кунам ва ба фикрам ӯро мувофиқи кораш қадру қимат мекунем, зеро шаъну шарафи ҳар кас аз рӯи меҳнаташ аст. холмат дар зал менишаст. дар атрофи ӯ будагон кунҷковона нигоҳ мекарданд. рангу рӯи Холмат аз ифтихор сафед ва карахт шуда монда буд. холмат хаёл менамуд ки гӯё Турахонов ба ӯ асал хӯронида ширинком карда буд. аз ҳама охир котиби комитети партиявии вилоят дар бораи корҳои таъхирнопазир сухан рохт ва кори маҷлиси фаъолонро ҷамъбаст карда, дар поёни гапаш ба нутқи Турахонов ва Пӯлод таваққуф намуд. рафиқон, ман бояд эътироф кунам ки суханони вакили райком моро қаноатманд накарданд. оре, суханони вай ҳар қадар бо эътимод садо дода бошанд ҳам маро бовар кунонида натавонист. баръакс, ман ҳис кардам ки дар минтақаи ӯ на ҳамаи корҳо бо тартиб ба роҳ монда шудаанд. ба ман гуфта буданд ки Турахонов роҳбари ботаҷриба, қобилиятнок. албатта ман шубҳа надорам ки виҷдони партиявии ӯ ҳам соф аст. аммо рафиқон, худатон як нигоҳ кунед ки барои тартиботи минтақаи корӣ ӯро танқид карданаш ба муқобили ин навҷавони оддӣ чӣ гуна як тӯпи вазнинро равона кард. аз ростӣ ин як огоҳӣ аст ки касро ба ташвиш меоварад. ба ман нутқи Содиқов писанд омад. мумкин аст ки вай баъзе камбудиҳоро андак аз будаш зиёдтар нишон дода бошад. аммо вай масъалаи муҳими принсипиалиро ба миён гузошт ки Турахонов аз муҳокимаи он худро дур гирифт. нотиқи ҷавон ҳақ аст. ғамхорӣ дар бораи халқ қонуни пойдори зиндагии мост. ин қонуни ленинӣ аст. баъзан чунин воқеъ мешавад ки объекти сохтмон ҳар қадар муҳимтар бошад, корро тезонед, тамоми мамлакат ба мо менигарад гуфта ҳамон қадар баландтар фарёд мезананд, вале ғамхориро дар ҳаққи бинокор фаромӯш мекунанд. вақте ки дар назди тамоми мамлакат аз миқёси кор, суръат
иҷрои барзиёди нақшаи он аз рақамҳо худситоӣ кардан мумкин аст, чӣ ҳуҷҷати бинокоронро ба хотир овардан. ана ҳамин тавр фикр мекунанд онҳо. Албатта мо вазифадор ҳастем, ки планро ҳам иҷро кунем, рақамҳоро низ муҳиманд. планҳоро пеш аз муҳлат иҷро карда, мо бо ин мамлакатро шод мегардонем. котиби комитети партиявии вилоят ба зал нишастагон муроҷиаткунон суханашро хотима дод. масъалаи бартараф кардани ин камбудиҳоро худатон дида бароед, рафиқон. мо ба шумо кӯмак мерасонем. анвар суханони роҳбари табиатан лениниро бо завқу шавқ гӯш кард ва ҳамаи гуфтаҳои ӯ ба фикру мулоҳизаҳои ӯ мувофиқат мекарданд. котиби комитетии партиявии вилоят аз баромади як Турахонов ин ашрофро бало занад ошкор сохт. охири нутқи ин революсионери ҳаёташ дар мубориза барои бахту саодати халқ обу тоб ёфта, ҳамчун панду насиҳати пур аз ҳикмат садод медоданд. дар ин бора Анвар баъзе мулоҳизаҳои худро дорад. мудири корҳои хоҷагӣ, ин Махсумча, одами ниҳоят шубҳанок аст. ҷавонҳои ташаббускорро интихоб карда, бо ёрии онҳо бояд ки аз дасти қалби Махсумча маҳкам доранд. Пулод бошад йигити ҳақиқӣ. оре, дар сохтмон одамҳои уҳдабаро ҳастанд. бо қувваи онҳо метавон гуфт кӯҳро чаппа гардонанд.